Дар арафаи кушодашавии ҷоми ҷаҳонӣ оид ба вазнбардорӣ, ки аз санаи 28 октябр то 10 ноябр дар пойтахти Туркманистон баргузор мегардад, раис ҷумҳури кишвар Қурбонгули Бердимуҳаммадов дар атрофи мансабдорони қарсакзани худ дар пахши мустақим ба аҳолии кишвар маҳорати вазнбардории худро намоиш дод. Махсус барои ин каргаси вазна аз тилло рехта шудааст. Пахши навор аз телевизиони давлатӣ «Алтин Асир» намоиш дода шуд. Тибқи ҳисоботи муовини сарвазир Оғо Муродов, дар мусобиқаи мазкур беш аз 100 кишварҳои ҷаҳон, аз ҷумла кишварҳои Африқо, Аврупо, Осиё, кишварҳои Амрико ва Уқёнус иштирок меварзанд. Дар маҷмӯъ аз хориҷа 800 нафар варзишгарон, 300 нафар мураббиён, 45 нафар доварон ва духтурон, 70 нафар намояндагони васоити ахбори омма ва 100 нафар кормандони Федератсияи байналмилалӣ оид ба вазнбардорӣ, ҳамагӣ омадани 1500 нафар дар назар дошта мешавад. Дар мусобиқаи мазкур ҳамагӣ 201 медал, 67 медали тилло, 67 медали нуқра ва 67 медали биринҷӣ навохта мешавад. Ба ақидаи роҳбарияти Туркманистон, ки санаи 26 октябр дар маҷлиси ҳукумат гуфта шуд, кишварамон ба ҷои табдил меёбад, ки бозиҳои бузурги варзишӣ гузаронида мешавад. Ин аз он далолат мекунад, ки самти сиёсати пешгирифтаи раис ҷумҳур бо муваффақият мебошад. Дар баробари ин таи соли охир, аҳолии кишвар фурӯравии сиёсати иқтисодии режимро дар болоравии нархи маҳсулотҳои озуқаварии зарурӣ хеле хуб ҳис мекунанд. Норасоии орд ва маҳсулотҳои ордӣ, имтиёзҳо ба газ, қувваи барқ ва об бекор карда шудааст. Дар хусуси шиканҷадиҳии на танҳо арбобони динии мустақил, балки сокини риоякунандаи дини худ то ҷое расидааст, ки чунин шахсҳоро режим ҳатто бартараф месозад.